салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог ва ман ҳастам чун ҳар вақта бо шумо Аъзам Тавоев. Дар видеоролик имрӯза дӯстон дар бораи коронавирус гап мезанем ки ин намуди беморӣ ҳатто барои намоз гузоштани мо мусулмонҳо халал расонида истодааст. хуб дараш дӯстон, биёед гапро дароз намекунем, мо видеоро тамошо мекунем ва фикру ақидаҳои худро ҳатман дар комментария менависем. рафтем. аз барои коронавирус шуда дар таърих ин якумин бор аст ки дар Макка ва Мадина намемонанд ки ягон шахс намоз гузорад. ҳатто имоми он ҷо вақте ки мардумро барои намоз гузоштан даъват мекард, дар вақти даъват кардани худро дошта наметавонаду ва мегирияд. ин хабари дарнок аст барои ҳар як мусулмон, барои он ки вақте ки ту мефаҳмӣ ки ду ҷои аз ҳама муҳимтарини дар ҷаҳон беодам аст ва фикр мекунем ки ба охир расидани дунё наздик аст. бародарон, хоҳарон, апаҳо, модарон, ҳама каса дуо кунед барои он ки худованд моро ба меҳмонии худ даъват кунад ва ба мо иҷоза диҳад ки худоро тоату ибодат кунем. ва ман боварӣ дорам ки худованд ин дуои мову шуморо қабул мекунад. намояндаи ҳардуи ин масҷид мегӯяд ки то он вақте ки вирус нобуд нашавад, ба Макка ва Мадина ҳеҷ кас даромада наметавонад. канали Ал-Арабияи арабистон дар рӯзи ҷумъаи гузашта хабар дода буд ки то вақте ки ин вирус аз байни мардум нобуд нашавад, ба Мадина ва Макка ҳеҷ кас даромада наметавонад. чунки мо медонем дӯстон, рӯзи ҷумъа барои ҳар яки мо мусулмонон беҳтарин рӯз аст ва ҳатто дар ин рӯз ҳам намемонанд ки мардумон ба масҷид даромада намозҳояшонро гузоранд. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ва ин кор аз 20 март сар карда шудааст ва то он даме ки ин вирус ин ҷаҳонро тарк накунад, ин масҷидҳоро намекушоянд. аввалан танҳо Макка ва Мадинаро маҳкам карда буданд ва ҳоло бошад дар Арабистон ягон масҷид кор намекунад ва ҳатто дӯстон шахсоне ки аз дигар давлат барои зиёрат кардан мераванд, ба онҳо ҳам иҷоза дода намешавад. чунки мо медонем дӯстон, Каъба ин аз солҳои пеш сохта шудааст ва то замони мо инро фақат гирду атрофашро зебо карданд ва ин хурсандии мо ҳар як мусулмонон аст. масҷиди пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар Мадина вақте сохта шуда буд ки пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар қайди ҳаёт буданд ва баъд аз ин пайравони дини ислом фақат ин масҷидро калон карданд ва гирду атрофи онро зебо карданд. ва дӯстон, ман мегӯям ки касе ки ин видеоро тамошо мекунад, даст бардораду ва дуо бикунад. худованди мо меҳрубон аст. вақте ки мо даст бар дуо мебардорем, худованд наметавонад дасти моро холӣ баргардонад. ва барои ҳамин дӯстон, даст бар дуо бардореду ва чӣ қадаре ки метавонед аз сидқи дил дуо кунед. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи ман ба анҷом расид дӯстон. ин видеоро лайк монед, комментария нависед ва ба чанд касе метавонед поделиться кунед ки чунки тамоми мусулмонони дунё аз ин кор хабардор шаванд ва дуо бикунанд.